шумо фикри хуб доред, аммо бисёр вақт шавқи кор кардан аз шумо гум мешавад. ана ба шумо 10 сабаби оддии худ ҳавасмандкунӣ ки ҳама рӯза ба шумо кӯмак мекунад. идеятонро ба нафаре нагӯед. дар бораи ниятҳои худ ба росту чап гуфтугӯ карда шумо корро танҳо бадтар мекунед. ба васвасаи ҷамъ кардани лайкҳои зиёд фикрҳоятонро дар шабакаҳои иҷтимоӣ нанависед. шаҳрҳои мусбӣ зери пости шумо мағзи шуморо водор мекунад ки кор аллакай иҷро шудааст. шумо ба ҳадафи худ расидаед. ин маънои онро дорад ки шумо дигар ба ин мавзӯъ барнамегардед ва худро ҳавасманд карда наметавонед. барои ҳамин ҳам фикрҳоятонро то иҷро шудан бо худ нигоҳ доред. лайкҳои зиёдро бошад, пас аз иҷрои кор ба даст меоред. рӯйхати корҳоятонро кам кунед. кӯтоҳ кардани рӯйхати корҳо ба шумо кӯмак мекунад. вақте шумо мефаҳмед ки ҳама чизи дар рӯйхат бударо карда метавонед, стресс ва тарс коҳиш меёбад ва имкониятҳои шумо васеъ мешавад. дар воқеъ нақшаатонро дар коғаз нависед. барои чӣ навиштанро дар навори то соати 8 субҳ ин корро кун ва миллионер шав ба шумо гуфта будем. агар онро надидед, силкаашро дар замина мегузорам. маргро ба ёд доред. марг як қувваи бузурги ҳавасмандкунанда аст. ҳар яки мо баъзан ба корҳои на он қадар лозима машғул мешавем. фикр мекунем ки ба чизе ноил шуда истодем, аммо мо қадамҳои бефоида мемонем. дар кардани он ки мавҷудияти мо доимӣ нест ба мо кӯмак мекунад ки чӣ дар ҳақиқат муҳим буданашро фаҳмем. ҳама корҳое ки мо анҷом медиҳем муайян мекунад ки кадом меросро боқӣ мегузорем. огоҳӣ аз марг метавонад ки барои имрӯз кардан ва корҳои муҳимро кардан ангезаи қавӣ бахшад. муваффақияти худро ҷашн гиред. ҷашн гирифтани ғалабаҳои худ ба шумо позитивона фикр карданро одат мекунонад. ва ҳар дафъа харидани торт ё шишаи шампан шарт нест. танҳо ба худатон қайд кунед ки чизи хубе рух дод. масалан, вишн ликани, директори генералии мидвали, барои худ зангулае сохтааст ва ҳар дафъае ки кори хубе анҷом медиҳад, он зангуларо пахш мекунад. истироҳат кунед. шумо сазоворед. истироҳати хуб ба шумо кӯмак мекунад ки бо қувваи тозаву воқеӣ кор кунед. аммо аксар вақт лаҳзаҳое ки шумо 1 дақиқаро барои истироҳат ҷудо карда наметавонед, он лаҳзаест ки ба он бештар ниёз доред. барои ҳамин ба истироҳат равед ки кай боз дар орзуяш ҳастед ва нақша кашидаед. истироҳати хуб ба шумо имкон медиҳад ки бо ғояҳои наву ҷолиб корро оғоз кунед. ба худ меҳрубон бошед. муқоиса кардани дастовардҳои худро бо дастовардҳои ҳамкорон ва ҳамсоягон баҳс кунед. аз шумо одамони зур хеле зиёданд. инро шумо медонед, аммо қабул кардан намехоҳед. вақте инро дарк мекунед, ба шумо озодӣ бармегардад. озодӣ барои омӯхтан, озодӣ барои рафтан аз паси чизе ки ба шумо писанд аст, озодӣ ба нодида гирифтани чизе ки ба шумо писанд нест. одатҳои навро ба таври мусбат қабул кунед. масалан, шумо аз одати маъмулӣ 2 соат барвақт хестед. ин 2 соатро ҳамчун имконияти нав фикр кунед. ҳатто 10 дақиқа бошад. дар 10 дақиқа ҳам бисёр корҳоро кардан мумкин аст. бо худ ва дигарон ростқавл бошед. мо дар фарҳанге зиндагӣ мекунем ки шабакаҳои иҷтимоӣ муҳиманд. мо одат кардаем ки ҳаёти худро ба таври комил муаррифӣ намоем ва симои худро аз будаш зиёдтар карда ба шабакаҳои иҷтимоӣ гузорем. ин гуна муваффақият хатарнок буда метавонад. бо нишон додани муваффақияту дардидилкунӣ шумо мағлубиятро қабул карданро меомӯзед. вақте дар шабакаҳои иҷтимоӣ дарди дил мекунед, шумо сабук мешавед ва барои реалӣ бартараф кардани он мушкилот кӯшиш намекунед. чизеро ки дӯст медоред ҳамонро кунед ва чизеро ки шумо аз он маблағ кор кунед. он чизеро ёбед ки дӯст медоред ва чӣ гуна онро хуб иҷро кардану маблағ кор карданро ёд гиред. муваффақият дар ҳама соҳа дар асоси шавқу таҷриба асос ёфтааст. аммо эҳтиёт шавед. боварӣ ҳосил кунед ки шумо метавонед аз натиҷаҳои ин фаъолият пул ба даст оред. шояд шумо бисёр чизҳоро дӯст доред, аммо на ҳамааш метавонад ба шумо даромад биёрад. мутамарказонидани фикр як ҳолати ҷолиби муваффақият мавҷуд аст. рӯзе аз уоррен баффет, билл гейтс ва падари ӯ пурсиданд ки ҷузъи муҳимтарини муваффақият чист ва ҳар сеи онҳо якхела ҷавоб доданд: мутамарказонидани фикр. ин маънои онро дорад ки фикратонро ҷамъ кунед. парешон нашавед. ҳар яке мо бо бозиҳои телефон, тамошои наворҳои лозимаву нолозим, шабакаҳои иҷтимоӣ машғул шуда нафаҳмида мемонем ки вақт чӣ гуна гузашт. ҳадди ақал баъзан маврид смартфони худро ба ҳолати беовоз гузоред ва пурра бо кор машғул шавед. шумо худро чӣ гуна ҳавасманд мекунед? онро дар шарҳ нависед то дигарон ҳам аз он истифода намоянд.